ассалому алайкум апа хӯярои нозанин, дӯстони меҳрубон, тамошобинони азиз. Ҳама каса хушомадед ба канали мо духтаро. Чӣ хеле ки ман гуфта будам навигарӣ дорум духтаро, сурпрайзи ма анами буд духтаро. Чӣ хеле ки шумо медонед Москва рафта будам. Ами қарибаи Москва омадам тамошобино, бор овардам ай Москва. Чӣ хеле ки дар наворҳои гузаштам ваъда дода будам ва ами хеле план кашида будам ва бисёр духтаро тамошобино дар ватсапу менависанд ки апаҷон ҳамаи шунидан кай бувад монанди дидан. Мисол да ҳамаи чанд интернет-магазино мегӯям мо борора суратҳоша мебинем, наворша баръакс дида наметонем. Мисол бисёр ҷоҳо дар наворҳоша мебинем размероша ё ки расветкоша намёбем апаҷон. Мисол ҳаракат мекардем ки мегӯям мисол борора хушрӯ нишон медоде размероша, баъд штобу борои шумо вналит чӣ бошанд мо бигирем успед кинем мегӯям. Ба хоҳиши якда мухлисои ашадим бигем, ба хоҳиши якда апаҳои меҳрубону нозанинам хидмам ки ҳамин хоҳиша доштум тамошобина ҳамин нақшара доштум ки интернет-мағозаи мусулмонские одеждаи хидмат мекушам. Иншаллоҳ ва раҳмон духтаро худованд қувватам диҳад дар ҳамин шаҳрае ки ман зиндагӣ мекунам магазини мусулмонӣ хидмат мекушам. Дар муддати бигем ки кӯтоҳ иншаллоҳ ва раҳмон ҳаракат мекунам ки мағозаи хидматҳои кунам, барое ки дар хона на он қадар варианти хубаи мисол ҳамин бигем ки удобства он қадар хуб нест барои сёмка, барои бормонӣ, борбиёрӣ. Ба ҳамон хотир духтаро иншаллоҳ ва раҳмон мағозаҳое мекунам мусулманский магазин борои нав ба нав мешава иншаллоҳ духтаро бо хости Аллоҳи меҳрубон. Хулас тамошобинои азиз видеоро давом метиҳем. Чӣ хеле ки гуфтум барои якда апои нозанини меҳрубони худам навор мекунам, баҳри ҳамаи тамошобинои азизам навор мекунам духтаро. Просто ҳамин якду нафар бисёр илтимос карда буданд, бисёр хоста буданд. Чӣ хеле ки гуфтум хостанд бинанд, бишнаванд ба чашмошон, ба гӯшошон ва размерошон вналит чӣ боша. Инак апаҷонои ман нигоҳ кунед. Ана ин намуди двойкаро овардам. И рангаш ҳозир тёмна серияй да свет хушрӯ омадест. Ай устинош тигмош рабочай духтаро двойкай дарозиш то пол ай духтаро. Размериш сиёҳай тёмна серияй баъд як расветкаи дига дора ва я дар рӯи навор мемонам духтаро. Нархи 1400 рубл мешавад духтаро. Размерош ай 46 то 56 сар мешаванд. 42-44 ҳам доранд духтаро. Баъдан анаи двойко духтаро айнаи намуди двойко қабул кардам овардам бигем духтаро. Болош да мешава манами хели сафед ба кабуд чӣ мегӯянд сарафанда болош мешава. озима шумо да нишон медиҳем духтаро. Остинош резинка кардагиай бисёр удобнияй духтаро. И двойкаи чӣ хеле ки гуфтам да тагаш тёмно-синий однотоновый да болош бошад тёмно-синий қати сафедай духтаро. Шумо метавонед ки манами киртаи таги тёмно-синий отдельно будагиша духтаро. қати ягон намуди рубашка, қати ягон намуди вай пушен. Ана ира боша болангиша ҳамчун чӣ мегӯянд халат, ҳамчун вай абая карда, кардиган карда ай болои дига киртотонам хефасон карда пуше духтаро. Бениҳоят хушрӯай кушодай духтаро. Дарозиш то полай духтаро. Нархи ё духтаро ҳамун нархе ки пачти ҳамун нархе ки ҳамун фақат ман барои доставкаи овардагим мисол барои расходи кардагим бигем ки духтаро камакак заҳмат кардам. Ба ҳамун хотир ман ира нархи ҳамун харидаш 2200 духтаро. ҳамун чанде ки да ҳамун бигем ки аптои нархаш ҳамун 2200 ман да шумо мемонам духтаро. Бигем ки ман ҳозирашда мехоҳам ки тамошобинои канали ман апа хӯярои меҳрубони ман битонанд нархи дастрас мемонам битонанд дастрас кунанд. Мисол битонанд ки ҳамчунтора харидорӣ кунанд. Ба ҳамун хотир максимально ҳаракат мекунам ки нархҳоро арзон мекунам духтаро баҳри шумо тамошобино. Барое ки ман худам мисол ҷош мешава ки як чиза дастам намераса харам бисёр дар ин ҳолат шуморо мефаҳмам тамошобино. Ба ҳамун хотир максимально нархи арзон қати мондум анами двойкаи нозанини беҳтарин духтаро 2200 нархаш. Баъдан мегзарем духтаро дар навори дигармон модели дигармон да духтаро леопард овардам паланги мегӯянд паланги намуд расветкашай духтаро. Анаи хеле шоколад ниша дорем ира не чӣ хеле хушрӯяй духтаро. Шоколад ниша дорум сафедча дорум. Размерош ай 46 сар мешаванд духтаро то 56 тамошобинои азизи ман нигоҳ кунед.
остиношон бошанд хел аднатонови сиёҳ кардагиай тигмошон рабочай духтаро да тигмай тигмошон рабочай духтаро барои касоне ки кӯдаки майда доранд бисёр бисёр удобняй духтаро дарозишам то полай тамошобино чӣ хеле ки шумо дидестен. баъд анака диққат духтаро нархаш 1100 рубл духтаро. нархаш 1100 рубл баҳри тамошобинои канали ма духтаро. шитоб кунен, успед кунен. ҳозир ман дар танам ай ҳами модело пӯшидагием тамошобино бисёр удобняй ма иёра кор мепӯшам. ма ай ҳами ҳарда расветкаш худам дорам духтаро. бисёр модели удобняй, салқингиракай, гарм намекунад духтаро. сабукай, одамое ки кор мекунанд беҳад сабукай духтаро. барошон кам камаки разрез дора бо тамошобино. беҳад удобняй барои кор пӯшидан ва берун прогулка рафтан духтаро. бисёр варианти хубай, бисёр бисёр ма худам роҳат шадидестам духтаро. ба ҳамун хотир чӣ хеле ки гуфтам баҳри тамошобинои канали худам, баҳри мухлисои худам, баҳри апау хоҳарои худам максимальни нархҳои арзон мондагим успед кунен духтаро. фақат дастгирира фаромӯш накунен. ҳами як лайка монда гузарем, ҳам миннатдорам духтаро. ҳами чанқе ки шумо лайк монда мегзарем просмотри мо ҳамқа бисёр мешава ва пешравии мо ҳамқа тез мешава духтаро. пешрави тез чист? шумо дар рӯи навори ҳами видеои мо моделҳои нав панава дидан мегирен. иншоалло ки моделҳои хоси дилтона мебарем духтаро. пад заказ баъд хостам ки қариби да идай духтаро ва умуман тоистон шудестай ман ин намуди тапочкаро овардам духтаро. бисёр хушрӯай сабукай духтаро. палангиян иёам дырасветкашай чӣ хеле ки шумо дидесте духтаро. бисёр бисёр хушрӯай и байнаи хушрӯ мега духтаро диде. бисёр бисёр хушрӯан размерошон 36-42 мерава. нархошон апаҷонои ман чӣ хеле ки гуфтам максимальни нархай 1500 рубл апаами 1500 рубл апаҷоно. ҳами намихели тапочкаҳои хушрӯ дар размерошон чӣ хеле ки гуфтам 36-42. тамоми размерора наличи дорем. дигар расветкаҳои ё ҳастани тапочкаҳо духтаро дар рӯи экран мемонам. успед кунен. количестваш ограниченияй духтаро. доставка почтада дорем, транспортни компания дорем. баъд курьерски доставка касоне ки дар Москва зиндагӣ мекунанд курьерски доставкарам дорем духтаро. чӣ мегӯям? хулас ҳамшобинои азизи ман чӣ хеле ки гуфтам доставка ба тамоми шаҳру ноҳияҳову давлатҳо дорем. марҳамат кунен, успед кунен духтаро. рақамҳо дар рӯи экран мешава. барои заказ кардан шитоб кунен духтаро. чӣ хеле ки ман гуфтам обувҳоро количестваш ограниченияй духтаро. успед кунен. бисёр бисёр обувҳои хушрӯай. апау хоҳарои нозанини ман чӣ хеле ки ман гуфта гузаштам тамошобино лайка фаромӯш накунен ва дареғ надорен. дӯстони меҳрубони ман ҳами як лайка монда гузаште мо тезтар пешравӣ мекунем. мо пешравӣ ки кардем дар экран ҳар рӯз моделҳои нав панав ва нархҳои дастраса мебинем духтаро. ман ҳаракат мекунам баҳри шумо максимально нархи арзон монам. хайр тамошобино то наворҳои оянда. ҳозир видеои мо дӯстои азиз барои распродажҳо сар мешава. рости гап ай паплино овардам барои тобистон. як гала паплино овардам. заказ кардам борома. дар Москва будам духтаро. рости гап дар ин шаҳрам бигем ки мухлисом тамошобином ҳаст ва якчанд бигем хештабор апаи хоҳар. рости гап бор кам монд. бисёр бениҳоят кам монд. ман худам аждад надоштам тамошобино. ҳами омадам ай Москва фуромадам. пага саҳараш уже бигем ки бори ма қариб ки тамом шид. ба ҳамун хотир ҳозир ман иёра нархи хичон распродажа кардам. бигем ки шумо дар нархи дастрас мондам. успед кунен духтаро. размерошонам гуфта мегзарам чӣ хеле размер дорем, чӣ хеле расветка дорем. успед кунен тамошобино. доставка дар ҳамаи шаҳрҳо дорем. ватсап, телеграм дар рӯи экранай бинависен духтаро. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. апау хоҳарои азиз, тамошобинони гиромӣ, дӯстони меҳрубон, ҳама каса хушомаде ба канали мо тамошобино. навори дигарии мо сар шид. распродажа духтарако. успед кунен тамошобино. касоне ки айни ҳол моро тамошо доранд илтимос тамошобино лайка фаромӯш накунен. барое ки лайки мондагии шумо пешравии мо мешава духтаро. ай ҳаматон миннатдорам. анамихели платьёи бигем ки штапели дароз паплин яъне ки қабул кардам оварда будам. чӣ хеле ки гуфтам духтаро
бисёр тез ба савдо рафтан, ҳами хел шамол бори ба савдо рафтан, ҳами чизе ки мондагиай духтаро распродажаш кардам уже ба нархи аптови худаш духтаро ҳамагӣ 1000 рубл марҳамат кунен духтаро успед кунен ҳами моделое ки дар видео дидестен анами қадар бор нали чӣ мондагиай духтаро бо мегум духтаро успед кунен размери 50 мондагиай манами хеле кабуд духтаро қати гулой майда майдаи сафеди нежни резинкош осинош резинкаҳай духтаро хеле ки дестен осинош резинкаҳай размериш 50ай барои касоне ки гудаки майда доранд духтаро пешаш замочек дорад замочкаш рабочияй духтаро чӣ хеле ки гуфтам духтаро пешаш замочек дорад замочкаш рабочияй духтаро ина замокош рабочияй духтаро пешои ҳамаш тамошобинои азиз замочек доранд ҳамаш замочек дора пеш духтаро чӣ хеле ки дидестен мана хеле банд дора касоне ки мехоҳанд хел карда мепӯшанд касоне ки хоҳанд бандоша ҳуй карда кушод карда мепӯшанд духтаро ина кушод мешавад духтаро чӣ хеле ки шумо дестен паплинои беҳад хушрӯ даже бигем ки паплинои доинган духтаро мехел бигем ки паплинои сахтаки хушрӯ шушта мепӯшенша духтаро гарантия метим замок шайден чӣ хел замоки хушрӯ дора ҳозир айё мо духтаро 5 намуд расветкаш мондагиай размерошам ҳар хелай духтаро успед кунен 1000 рубл доставка отправка тамоми шаҳрҳо дорем ана ин кабута духтаро размери 50 мондагиай ина дарозиш то полай духтаро чӣ хеле ки дестем паплин пешакш замок дора мана ин зилёниша мебинем духтаро зилёниш размери 48 духтаро размери 48 ирам то полай дарозиш духтаро мана ин брюзови свет бигем қати бежови сафед аралаш размери 50 мондай бисмилло размери 50 мондай маникен найсудеса духтаро май маникен дома сар оси май авито гирифтам премуқа хушрӯ нестан иншалло ва раҳмон ҳамаша исправит мекунем манениш духтаро размери 50ҳай иш духтаро размери 48 размери 48 духтаро мана ин намуди бигем ки фиолетовый мешавад фиолетоваш размери 48 мондай духтаро баъдан вай мана иша мебинем тамошобинои азиз ишам 48 духтаро мана ин сирхак ба тамошобино манамин намуди сирх ба сиёҳу сафед гили майда майдадор манаминаш духтаро размери 48 мондай боқӣ ҳамаша дар навор гуфтам кадомиш чанд размер мондагиай духтаро чӣ хеле ки шумо дидесте дарозиш то полай тамошобино дарозан паплинои хушрӯанд пешошон замочек дора духтаро тамошобинои азиз баъд як тай дига ай инаи расветкаш мондагиай 54 инша размериш духтаро 54 наличияй манаи пешаки ишам замок дора духтаро чӣ хеле ки гуфтам миёнаш банд дора бандша кушоем худаш кушоди калон мешава хоҳе агар хел баста майда карда мепӯшен духтаро каседа чӣ хеле маъқулай тамошобино хулас ай инаш як дона 54 мондай духтаро нархи ё духтаро 1000 рубл паплинои хушрӯ шута мепӯшидаги бақувват духтарако размерошона ҳамаша гуфта гузаштам рақамҳо дар рӯи экрананд ватсап телеграм муроҷиат кунен заказотона қабул мекунем доставка отправка тамоми шаҳрҳои россия дорем духтаро хай то наворҳои оянда тамошобинои азиз баъд тамошобинои азиз як дона аянами намуди сатр мондагиай иҷоша духтаро аҳамият натиҳен мана ҳами истода ҳами хеле вай шидай пайш мондай бигем ки ира як утук кунем нест мешава ростиёз ман ёро утук накардам саросима будам дамо шавай духтаро ба ҳамон хотир вай накардам манами намуди сатрмам як дурӯғ нагум як 5-6 дона буд 5 донаш фурӯш рафт як донаш зиёдӣ кард духтаро як донашам дар фурӯш мондум нархи ё духтаро 700 рубл 700 рубл доставка почта хати дорем транспортная компания ва курьерский доставкаам дорем духтаро 700 рубл манами сатри нозанин қати занҷиршаш ранги балакалавка мерава дарозай бигем духтаро калони хушрӯай ман худам гирифтам ай ё сафедша беҳад хушрӯан духтаро баъдан барои фурӯш оварда будам 6та чӣ хеле ки гуфтам як донаш айни ҳол налич ҳаста мулоима ки беҳад хушрӯан тамошобино успед кунед
хай тамошобино то наворҳои оянда иншаалло духтаро ҳамин як дурзада бо борда мерам борои нав мешавад духтаро ҳозир чизе ки дорем рақамҳои ватсап дар рӯи экранан телеграм заказ кунед успед кунед духтаро хай то наворҳои оянда ватсапҳои мо телеграмҳои мо духтаро 24 соат гирёнай марҳамат кунед хай тамошобинои азиз то наворҳои оянда ҳаматон дар раҳмат ки бо мо буден ай ҳаматон миннатдорум духтаро видеоҳои мо давом дорад иншаалло духтаро хай